ҳар як шахс ҳадди ақал як маротиба аз худ суол кардааст, ки аз ҳама шаҳрҳои сераҳолитарини рӯи замин кадом ҳастанд? оё метавонед айни ҳол ба ин савол ҷавоб диҳед? фикр мекунед ки шаҳри мехико ё ин ки ню-йорки амрико аст? имрӯз мебинем ки шаҳрҳои калонтарини рӯи замин кадомҳо ҳастанд. гуфти рӯзҳо, поехали. дар ҷои панҷум шаҳри лагоси пойтахти нигерия аст, ки 15 миллиону 120 ҳазор аҳолӣ дорад. ҳамагӣ дар нигерия 220 миллион аҳолӣ зиндагӣ мекунад ва дар ин шаҳр зичии аҳолӣ 17 000 одам дар 1 километри квадратӣ аст. шаҳр ба 16 район тақсим шудааст ва қисми зиёди аҳолӣ дар трушобҳо ё ин ки баракҳо ба забони русӣ зиндагӣ мекунанд ва мардуми зиёдаш камбағал аст. касалии гузарандаи малария то ҳол зиёд аст. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, шаҳр баландошонаҳои зебову эстакадаҳои гуногун хеле зиёд дорад. маоши миёна дар ин шаҳр $400 амрикоиро дар як моҳ ташкил медиҳад. дар ҷои чаҳорум шаҳри деҳлӣ пойтахти ҳиндустон аст, ки аҳолиаш 16 миллион 315 ҳазор нафарро ташкил медиҳад. умуман дар ҳиндустон 1 миллиарду 340 миллиону 500 ҳазор нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунад. таърихи зиёда аз 5000 сола дорад. шаҳр ба 9 район тақсим шудааст ва аз ҳама ноҳияи хубтарин ва калонтаринаш деҳлии нав мебошад. қисми зиёди аҳолиаш дар тарафи ғарбу ҷанубии шаҳр зиндагӣ мекунад ва дар ин қисмати шаҳр хонаҳои трушобӣ ё ин ки баракҳо бениҳоят зиёд ҳастанд. аммо барои ин нигоҳ накарда, барои сайёҳон бениҳоят шаҳри ҷолиб аст, чунки таърихи қадима дошта, биноҳо ва қасрҳои бениҳоят қадима дорад, аз он ҷумла тоҷмаҳал. маоши миёна дар шаҳри деҳлӣ бошад $560 амрикоиро ташкил медиҳад. дар ҷои сеюм пойтахти хитой шаҳри пекин аст, ки 21 миллиону 516 ҳазор нафар аҳолӣ дорад. яке аз шаҳрҳои қадимтарин аст ва ба як гуфте дар асри 5 пеш аз милод таъсис ёфтааст. тараққиёт ва калоншавии шаҳр бениҳоят босуръат давом медиҳад. ҳар сол қариб районҳои нав ва хонаҳои баландошёна сохта мешавад. аз ҳамаи бинои баландтарин дар ин шаҳр 74 ошёна дорад. дар ин шаҳр хонаҳои трушобӣ ва баракӣ вуҷуд надорад ва қисмати зиёди аҳолӣ бошад дар баландошонаҳо зиндагӣ мекунанд. маоши миёна бошад дар ин шаҳр қариб $1300 амрикоиро ташкил медиҳад. дар ҷои дуюм шаҳрбандари покистон ба номи қарачӣ қарор дорад, ки ҳамагӣ 23 миллиону 520 ҳазор нафар аҳолӣ дорад. умуман дар покистон зиёда аз 200 миллион аҳолӣ зиндагӣ мекунад. яке аз шаҳрҳои босуръат тараққӣ мекардааст. дар 20 соли охир аҳолиаш қариб 2 баробар зиёд шудааст, яъне соли 1998 ҳамагӣ 12 миллион аҳолӣ дошт. шаҳри бениҳоят сермиллат аст. дар ин шаҳр паштуҳо, панҷобиҳо, урдуҳо, бангалиҳо, афғону тоҷик то ҳатто исроилиҳо, яъне еврейҳо зиндагӣ мекунанд. 20 сол пеш ин шаҳр як райони хурдакаке буд, ки шуғли асосии мардумаш моҳиқапӣ буд. имрӯз бошад яке аз шаҳрҳои калонтарин ва сераҳолитарини рӯи замин аст. маоши миёна дар ин шаҳр $305 амрикоиро ташкил медиҳад. ва аз ҳама шаҳри сераҳолитарини рӯи замин шаҳри шанхайи хитой аст. чихеле ки гуфтем, дар хитой қариб 1,5 миллиард аҳолӣ зиндагӣ мекунад. дар шаҳри шанхай бошад 24 миллиону 150 ҳазор нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунад. аз ҳамаи бинои баландтарини хитой дар ҳамин шаҳр қарор дорад, ки ба номи бинои шанхай машҳур аст ва 121 ошёна дорад. райони пудуни шанхай баландошонаҳои бениҳоят зиёд дорад, ки шумораашон аз баландошонаҳои райони манхэттени ню-йорк зиёд аст. шанхай статуси махсуси идоракунӣ дорад, ки қисми зиёди андози шаҳр ба дигар ноҳияҳо фиристода намешавад ва дар худи шаҳр боқӣ мемонад ва аз ин ҷиҳат барои сохтмон ва нигоҳдории шаҳр маблағ кифоя мекунад ва маоши миёнаи мардум $955 амрикоӣ аст. ва аз ин пас, дӯстон, агар касе ба шумо суол кард, ки шаҳри пураҳолитарини замин кадом аст, метавонед ки бешак шанхай гӯед. инак дӯстон, ин буд 5 шаҳри калонтарини рӯи замин дар асоси умури соли 2017. дар видеои баъдӣ мебинем, ки шаҳрҳои калонтарини тоҷикистон кадом ҳастанд. ба ин видео лайк монед, ба канал обуна шавед. худоҳофиз.